Ассалому алайкум, бародарои азиз, хуш омадем ба канали Клип Про ва аз ҳамаи шумо мо миннатдорем барои дастгирӣ, лайк, подписатсия ва комментҳои хуб оиди филм. Чӣ ақидаҳоети дорен, яъне чӣ фикру ақидаҳоети дорен оиди филм дар комментария нависен ва филм чӣ хел аст, ба шумо писанд омад, наомад, ҳамаашро нависед. Ва гуфтаниам бародарои азиз ки филми Санги ба гури Лайлӣ ҳамин рӯзи шанбе расо соати 8 бегоҳ, яъне ки 3 соату 51 минут баъд филм дар премера мондагӣ аст, яъне сеюм қисмаш мебарояд дар канали Пешсаф ТВ Акай Баҳриддини Сабур. Ва ҳатман медароем дар он ҷо ҳам подписатсия мекунем ва чӣ хеле ки гуфтам хабарҳо зуд дар канали мо мебароянд ва метавонед дар ин канал даромада подписатсия кунед дар канали мо Клип Про. ва ногуфта намонад, зиёда аз 5000-10,000 мухлисони ин филм, яъне ки ҳамагон зиёда аз 600,000-800,000 дар комментарияҳо менависанд кай филм мебарояд, кай сеюм қисмаш мебарояд гуфта менависанд. Ва аз ҳамаи шумо мо миннатдорем барои фикрҳои хуб ва бад. Ва гуфтаниам ки яъне гапҳои қабеҳ назанед ва дар каналамон обуна шавед ва метавонед аз хабарҳои ин филм зуд бохабар шавед. Ва Санги ба гури Лайлӣ расо 3 соату 50 дақиқа баъд филм дар ютуб канал мебарояд ва сеюм қисмаш зиёда аз 600,000 просмотр гирифтааст. боқӣ сарбаланду обод бошед. Паноҳатон бар худо бод. Бародарони азиз, ҳатман дар канали мо подписатсия кунед.